Ассалому алейкум духтаро, апау харои меҳрубон, тамошобинои канали худам. Ҳаматон хушомаде ба канали мо. Имрӯз духтаро распаковка чек дорем. Дар канали мо баъди вақтҳои хела дуроз имрӯз тасмим гирифтем ки распаковка чек кунем барои подписчикои азизмон. хуб дар инҷа промокодай духтаро ай вай промокод ай магазини пятёрка касе дар кори марҳамат истифода барен. мо ирӯз заказ кардем краска для волос, карамел барои даруни трайфелмон, сметана барои хӯрдан, пухтупаз кардан, ҳамаи чида умуман. баъдан духтаро кӯдакоимам хеле роллтон мехӯранд. қариб ки хиёл мекунам ҳамаи кӯдакҳои ҳозирам хеле роллтон мехӯранд. заказшон кардам. баъдан шири майда заказ кардам, барое ки шири калонам дар холодильникам вайрон шудааст. холодильник дар мемонӣ шир мебура. ба ҳамон хотир майдаша заказ кардам. саҳар мехезем, кор мерем, садик мерем, мактаб мерем, хона дайчка нестай, бегаҳ мебиёем ки шир буридагиай уже. ба ҳамон хотир ҳайф нашава, исроф нашава гуфта майдаша заказ кардем. дар инҷа боша духтаро тухм заказ кардам 2 пачка барои пухтупаз, барои хӯрдани кӯдакҳо ва кӯдакҳои ман тухми опаза хушрӯ мехӯранд. ба ҳамон хотир хеле ранг ҳам заказ кардам барои тухмора ранг карда ҷӯшондан. барои кӯдакан серавно қизиқшон метиҳад ва бисёртар мехӯранд гуфта рангам заказ кардам. хулас духтаро распаковка чеки мо ба охир расид. имрӯзам хеле чӣ мегӯянд экспресс харид кардем ай доставка. шурӯъ мекунем ба тайёр кардани трайфела паухаро. чӣ хеле ки шумо давада дода будам, намуди трайфели шоколаднирам нишон дода мегзарам. тарзи тайёркуниша беҳад осонай, бо мо бошед. паухарои меҳрубон, тамошобинои канали худам, агар ки шумо хоҳед ки намхел трайфелои бомазза тайёр карда хӯред, зебо ва тезтайёру камхарҷ, марҳамат бо мо бошен, бо диққат тамошо кунед. ӯ қадар маҳсулоти бисёр ҳам намеравад. чӣ хеле ки гуфтум тарзи тайёр карданша шумода нишон дода гузаштагиам. бо мо бошен духтаро, бубинед чӣ қадар трайфелои зебо ва бомазза омода кардам. рости вақте ки ман ёра тайёр кардам, кӯдакҳои ман ҷо ба ҷо дутаи сетаи хӯрдан бовар мекунед. вақте ки ман то якча хӯрдум тамом кардам, фарзандои ман сетаи уже хӯрдан. бисёр ба мазза шида буд гуфтан. иҷода духтаро ҳамаи маҳсулоташ яъне ки ба ҳамдигар мувофиқай. ҳамин карамел, қатъи творожени сыру варёни молоко вай чӣ мегӯянд сливки бисёрам хеле маззаш якдигаришта вай айда мосай. ба ҳамон хотир бо мо бошед. бубинед чӣ қадар бисквити хушрӯ тайёр кардам барои нами трайфеломон духтаро. касоне ки хоҳанд ки рецепти нами бисквити моро бидонанд, чӣ хел барои трайфел бисквит тайёр кардем, дар комментария нависта гузаред. паухаро иншалло дар намудҳои оянда шумо дар бисквити волшебнимона нишон медиҳем. хуб тамошобинои азиз, дар инҷо мо творожени сыра гирифта қатъи сахарни пудра взбиват мекунем хушрӯ карда духтаро. ҳатман аввал творожени сыра, қатъи сахарни пудра ва варёни молоко взбиват мекунем. агар шумо баъди сливки ё ки баъди крем сразу творожени сыра дохта взбиват кунед, ранги ма чӣ хеле ки пеш дар видеоҳом кардагиам, албатта ки креми шумо камочка мебиёяд, яъне ки ҳавор намебиёяд, хеле дарунашда як чиз қатъиан хеле кула мешавад. ба ҳамон хотир хатогиҳои пеш инаи мара такрор накунед. тамошобино, аввал творожени сыра, қатъи сахарни пудра взбиват карда гиред хушрӯ карда, камтар варёни молоко андохта боз взбиват кунед. баъдан сливкиро рехта боз хушрӯ карда взбиват кунед духтаро. бубинед дар ин ҳолат касоне ки айкремҳои магазинӣ истифода мебаранд, шеф дукат, шантипак, дилала, дигар кремҳо, ҳатман вақте ки ҳамин кремҳоро истифода бурдед, кремҳое ки тайёранд ку фақат взбиват мекунедшона, ҳатман дар дарунаш пеши взбиват кардан варёни молоко ё сугушонка андозен. беҳад маззаша дигар хел мекунад ва ба мазза мекунад. дар анами творожени сыра, қатъи сахарни пудра взбиват карда, камтар варёни молоко андохта, метавонед ки болошта шеф дукат, шантипак, дилала ягон ҳамин кремҳои тайёр андохта дарша взбиват кунед. беҳад креми тривадноми ба мазза мешавад. хоҳед ранги ман просто сливка истифода баред. дар инҷа духтаро ман творожени сыр, сахарни пудра, варёни молоко ва сливка истифода бурдагием. бубинед ҳамаи меёро хушрӯ карда взбиват кардам.
баъдан бар насадкомон гирифта кондитерски мешокода насадка пӯшонда ҳамаша кондитерни мешокода гирифта трайфеломона оро додагим, тайёр кардагим, ҳамаша дар навор нишон додагим. Тамошобино бо диққат бошед. Баъд духтаро оиди як торти пешина кардагим комментариёшона рости нав дидум. Дар ӯ ҷо нависагӣ буданд ки суратча айгиҷо бироварден, мо сурати вая кондитерский магазин дорем духтаро, ҳамун ҷадамо вай бумагои сидобни ваё бисёр чизо барои торто заказ мегирем мекунем, ай ҳамуҷа мегирем мо духтаро, ҳамин чизое ки хӯрда мешавашона. Шуморам любой магазинои кондитерский рафта обращаться кунен. Агар шумода дар ҳами вафелни бумага ҳастай сидобни ам хелода печаткада любой намуди сурата кулула чоркунҷа секунҷа бироварда метиҳанд. Нархшам бисёр арзонай. Главни ҳами магазинои кондитерский рафта шумо гӯен ки вафелни бумаги ва распечатать фотография гуфта фаҳмонен агар бироварда метиҳанд шумода духтаро. Баъд апа ухаро ман дар ватсап якта группаи хурдӣ хидмат дорам ки дар он ҷо апа ухарои меҳрубони мо ҳастанд. Бонувон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои Россия ва Тоҷикистон ҳастанд. Дар он ҷо мо ҳар рӯза суҳбатҳои дӯстона мекунем ва саволу ҷавоб мекунем, хариду фурӯш мекунем. Дар он группамон духтаро суҳбат мекунем. Касоне ки хоҳишманданд рақамҳома дар рӯи экран мемонам, дар ватсап нависед, ман шуморо ба анамо группам дохил мекунам, то ки шумо ҳам дар хона нишаста зиқ нашавен ва бо мо чӣ мегӯянд дар алоқа бошен, зиқиётон мебирояд ва бисёр саволҳо ҳамагӣ дар ҳамарӯза дар зиндагитон мешаванд. Мисол фарзандотон бемор мешавад, ягон дору мехаред, мисол вайша мехоҳед ки донед чӣ хел додан дар корчанка, мисол ягон мошинаи дарсдӯзӣ доред вайрон мешавад, мисол чӣ кор кардан дар кор, ё ки умуман барои манами пухтупазо рецепт мепурсед. Дар ӯ группаи мо ҳамакора аст духтаро. Ҳами апа ухарои меҳрубони мо байни хучон айсар то бега саволу ҷавоб карда, суҳбат карда, кори хучона буд карда дар анамо группа мешинанд. Группаи дастгирӣ, группаи ёрдам апа ухароста. Касоне ки либос мефурӯшанд, касоне ки мисол маҳсулот мефурӯшанд, дар анамо группа метавонанд ки борошона реклама кунанд, тавсия диҳанд. Бисёр группаи хубайда, группаи апа ухаро гӯям мешавад. Шуморо ба нами группам даъват мекунам духтаро, марҳамат кунед, ба ватсап муроҷиат кунед, ман шуморо группамда давид мекунам. Фақат занҳо ва танҳо занҳора. Баъд апа ухаро дар анами группа бисёр одамҳо мешинанд. Апа ухарои меҳрубони мо якдуташон дар личкаи ман савол карданд оиди намин писараки нобудшуда дар Одинсова ки Қобилҷон ном дорад. Бисёр рости духтаро ман зиқ шудам ҳами вая шунида, бисёр мазам гирехт бигӯям мешава. Рости ман даш дигар корам биромада натонистем. Баъди ҳамин ҳодиса бисёр як дар паникам ғалтидум, стресс зиқ шидум, чунки ман ҳам фарзандои хурд дорам, ман ҳам фарзанди мактабхон дорам, ман ҳам мисли дигар модарҳо дар ғарибӣ ҳастам. Одамизод ҳар чиза фикр мекунад. Ба ҳамон хотир ман ҳам бисёр зиқ шудам. Лекин дар он ҷо мада группамда савол доданд ки апа шумо чӣ хел бошад ҳам блогер ҳастен ва 4 дона бошад ҳам ҳамун тариқи гуфтшон ки подписчик дорен, барои чӣ дар ин бора шумо ҳам суҳбат накарден, ягон чӣ нагуфтен, вақте ки тамоми дунё барои ҳамин писарча гап мезанад гуфта. Рости духтаро ман дар ҳаққаш дуо кардам ва чӣ хеле ки гуфтум ман зиқ шидум. Модарашта сабр талаб мекунам ва бигзор ки ҳамин писараки хурди шаҳидшуда дар пеши дарвозаҳои ҷаннат модари хуча интизор шавад ва дастгири модараш шавад. Охирати модарша вай куна, обод куна, худованд ҷоякша ҷаннат куна. Анавай Қобилҷон мона чӣ мегӯм, бо дар ҳаққаш бисёр дуоҳои нек мекунам, дар ҳаққи худаш, ҳаққи модару падараш ва дар ҳаққи наздиконаш ки ба ҳамаи во сабри ҷамил тия худованд. ҳамин қадар чиз ай дасти ман мебиёяд апа ухаро ва хаб кардани ман навор накарданам ё ягон сухан нагуфтанам ин маънои ӯра надорад ки барои ман ягон беаҳамиятӣ аст ё ки гуфтиям гапо ки безразлична аст. Чӣ хеле ки шумо худтон гуфтаистед, тамоми ҷаҳон дар ин бора гап задаистай ва як дона гап задани ман ҳичи мисол вай рола бозӣ намекунад ва ай дасти ман ҳеҷ чиз ҳам намебиёяд ва гап задани ман вай бечора писарак гашта намебиёяд ва
ба оилашон сабри ҷамил талаб мекунам ва дар ақш дуо кардам ва боз ҳам дуо мекунам. Бисёр зиқ шидам, бисёр дилгир шидам. Навори даҳшатангез ай пеши чашми ман усу нарафта. Чӣ хеле ки гуфтам духтарои чизи ваҳшатангез ай пеши чашмои ман дур нарафта. Бисёр зиқ шидам ҳамчун модар. Ман ҳам фарзанд дорам духтаро, ман ҳам дар ғарибӣ ҳастам, ман ҳам фарзандои мактабхон дорам ва бисёр чиз сахтай дамон наворҳое ки дидам ай пеши чашмам усу намераванд ва бовар кунед шабу рӯз гирья мекунам, бисёр зиқ мешавам ва ҳозир аввал сурудҳои ғарибӣ гӯш мекардам, ба он хотир буд ки ман зудтар ватани азизам бубинам, зудтар ман мактабе ки ман мехондам равам қадам занам, зудтар ман ҳамсинфому хештаборома бинам, ҳамсояма бинам гуфта сурудҳои ғарибиро гӯш мекардам, ҳам хел эҳсосо пайдо мекардам. Лекин вақте ки навора дидам, вақте ки Қобилҷони мо ғурамарг шид, шаҳид шид, вақте ки ман тарзи кушта шудани ҳамин тифлаки бегуноҳ дидам, ин сурудҳои ғарибӣ барои ман тамоман эҳсоси дигар хел метиҳад. Бовар кунед умуман эҳсосам дигар шудааст. Бисёр якбора ман ғамгин шудам ва ғарибӣ гуфтагӣ калимая ман бо тамоми санадаш қабул кардам ва фаҳмидам, дарк кардам. Ба ҳамон хотир ба оилашон сабри ҷамил худованд ҳар як модари ғариба, худованд ҳар як зан, акаву додар, апаву хоҳарои ғариба ба ватаншон соғ саломат баргардонанд ва назди фарзандошон, чӣ мардуми Ӯзбекистон, чӣ мардуми Тоҷикистон, чӣ мардуми Эрон, ҳамаи ғариборо ба ватаншон баргардонад соғ саломат. Пеши хештабору модару падару фарзандошон бо сари баланд худованд ҳеҷ кабаи рӯза нишон натиҳад. Апаву хоҳаро ман дигар ҳеҷи гуфта наметавонам. Чӣ хеле ки гуфтам ман дар ақш дуо кардам ва дуо кардестам ва бисёр зиқ шидагиам. Ба оилашон сабри ҷамил талаб мекунам духтаро. Ҳамин қадар чиз аз дасти мани оҷиз мебиёяд, ҳамин кора кардам духтаро. Хай тамошобини азиз, навори мо давом дорад. Чӣ хеле ки шумо дидестен духтаро, иҷада трайфело монда, крем кардем, уже як қошуқчаи бисквит андохтем, боз крем кардем, боз бисквит андохтестем, карамел мекунем боз ай болои крем ва боз бисквит меандозем. Анам хел навбат ба навбат крем карда хел бисквит ва ёмона трайфеломона омода мекунем духтаро. Чӣ хеле ки шумо дидестен дар иҷа бо кремора карамел карда буромадестем. Бисёр сочни бамаза мешавад трайфеломон духтаро. Боз ҳамашам хел якта крем карда буромадам, вай карамел карда буромадам ай болои крем ва баъдан боз бисквитша мерезам ва боз крем ва боз карамел. Бисёр бамаза мешавад духтаро. Навора то охирша тамошо кунед. Ҳамаша шумода нишон дода гузаштагиам. Чӣ хеле ки шумо дидестен духтаро, трайфелои мо омода шудестиян ва дар комментариҳои пешинаи ман, дар наворҳои пеш партофтагии ман бисёр комментария шид. Савол шид ки анамон торте ки ман дар зодрӯзи ҷиянчам карда будам, суратша якҷо гирифтен, якҷо буроварден, ҳатто дар ватсапам ҳамин саволҳоро доданд. Духтаро ман вай сурата ай магазини кондитерский, дар магазини кондитерский печат кардагиам. Любой магазини кондитерский равен духтаро, гӯем ки вафелни бумагада намин сурата распечатка када те гавзанен агар када метиҳад. Дар уҷа круглый, треугольный, четырёхугольный форма дорад. Шумо формаи тортона дар назартон гирену размерша гавзанен. Торти мо ки чоркунҷа калон буд. Ман чен кардам сантиметр қадӣ, баъд заказ кардам расма. Бинед чени тортум омадагия. Шуморам размери тортона бинед ва заказ кунед. 2 дақиқа вақти шуморо мегирад. Телефони мобилитон ҳамун расме ки шумо дар кора бояд дар телефонтон бошад ва кондитерский магазин вақте ки рафтен расма нишон метиҳанд, вафелни бумагада печат када метиҳанд. Хоҳен тортотон кулула бошад, расма кулула печат мекунанд, чоркунҷа бошад чоркунҷа. ҳамин хел духтаро. Бубинед духтаро, дар иҷа пропитка кардем ва ёмона бисквитомона боз пропитка кардестем. ҳамаша хушрӯ када пропитка мекунем. Барои пропитка мо духтаро вай карамела қатъи шир истифода бурдагием, пропитка кардестем ва боз крем мекунем ва боз карамел мекунем духтаро. Бо диққат тамошо кунед. Бо дар наворҳои пешинам хеле комментария шуда ки вай духтаро подписчикҳо гуфта як гапа бисёр такрор мекунӣ гуфта. Хеле гуфтиянд, мара рости хандам гирифт.
хай шояд як гапа 20 бор такрор кунам, лекин аз таҳти дил сидқан такрор мекунам, бо меҳру муҳаббат такрор мекунам. Ба ҳамин хотир дар назари худам наметавад ки ма як гапа чанд бор гуфта бошам. Барои ҳамин аҳамият натиҳен як гапа 10 бор такрор кардани мара. Ман фақат дар ҳамин комментариҳои шумо фаҳмидам ки оказывается ма як гапа 10 бор такрор мекардам. Дигар ҳеҷ га ин гапа мада наистагӣ неста, хусусан подписчикои азизи худам. Ман хай духтаро мегӯм, тамошобино мегӯм, подписчико мегӯм. Хай як гапа шояд ки 2 бор 3 бор такрор кунам, лекин ин маъноиро надорад ки ман дигар гапа наметавонам. Ман просто ай уважение, ай дӯстдорӣ хеле такрор мекунам ин гапҳоро. хулас чӣ хеле ки шумо диден, апа-ухарои азиз, ина бо як бор дигар такрор кардам. бисквитҳоамона пропитка кардем, карамел кардем, аку боз крем мекунем духтаро. баъди крем боз карамел мекунем. бовар кунен чӣ қадар бамаза мешава. отвечай гуфтям гапо. манам хеле хушрӯ када крем када биромадем духтаро. азбаски ин десерт аст, азбаски ин чӣ мегӯянд ширинӣ аст, ба ҳамон хотир каму вай бамаза тайёр кардам. ман метавонистам ки стаканчикҳоро пур кунам, сер бисквит кунам, ранги хеле одамо вайоша бисквитоша ҷиқида хеле вай када мекардиянд ку хеле кунам, лекин ман хеле накардам. воздушни нежни бамаза кардам, сладкӣ кардам ша, то ки ҳамин як тайми қати як чашка чойи ҷӯш хӯрию, як бокал чойи ҷӯш сер шавӣ роҳат кунӣ. хулас тамошобино чӣ хеле ки шумо дидестен, бори дуюм гул дохта биромадестам дар болои намин трайфеломон духтаро. вақте ки шумо трайфел торт ягон чӣ мепазен, ҳатман ҳамаи чизотона мисли ман дар настон тайёр карда монен. ҳам кортон осон мешава, ҳам завқи кор карданатон боз дигар хеле пайдо мешавад духтаро. бубинед ман вақте ки анами ваёда гул мекунам, роҳат мекунам духтаро. аз амин чиз ман лаззат мебарам. анами пухтупаз як чизи дӯстдоштаи ман шидагиа духтаро. вақте ки ман асабӣ мешавам, вақте ки ман зих мешавам, вақте ки ман мисол сарам дард мекунам, ҳатман ошхона медурам, фартугма мебандам, ҳатман аввал генерални уборка мекунам. мисол даже кухни ман тоза боша, ман серавно генерални уборка сар мекунам. пасудора мебурорум, шкафора мешакам, пасудора сар медурорум, кор меёвам да барои худам дар кухни. як соат уборка мекунам, хеле асабом ором шидан. баъд дастафка медурам, ҳатман чизое ки дар хона нестанд барои пухтупаз кардани ман заказ мекунам. чизои ман мебиёянд, ана баъд пухтупаза шурӯъ мекунам. ҳамин қати соат 1 дишаб мешавад, ба ман фартугма мекашам. на палавина гулҳо шурӯъ мешавад, насадкамо закрити духтаро. баъд сар хеса кор мерам. давол нишида ки ман динам хеле май насадкома духтаро аввал берс гирифтагим, ҳунарои баҷоин гуфта. комментария خودم нависед بخدم شدم میجا میگم که خلاص حتما نواری ما هم شدی با خیر است در رو باخر رو دوره دختر تعریف کردی ببینید چیبات خیلی هنرات مثل دوام نمید چیبات خیلی تنبالی میکنی چیدات پزندگی نمیکنی برای چطور برای پاتیشکات ویدیو نمیکنی بچورو را پخشت نگفتی گفتی 3000 شدن خواب کردی دیگه ویدیو نکردی تنبال گفته خودم هر چی میگم دخترو همتون بخشش اپا ҳаматон дар раҳмати калон мегӯм, ҳаматонро дӯст медорам. бо дастгирии шумо духтаро мо 3000 шидем, шидагием. рости ман тили як моҳ шид нигоҳ мекунам, шумо 3000 кам мешен намешен, барои ки ман бисёр шуморо илтимос карда будем ки мо бояд 3000 шавем. ҳаматон дар раҳмат 3000 шидену мунтазири наворҳои ман монден ва вақте ки ман видео партофтанӣ шидам, вай чӣ мегӯянд, шумо кам нашиден, наоборот зиёд шиден. ма ҳамин 3000 будани шуморо қариб як моҳ хел наблюдат карда омадам. раҳмат ки аймо аксиса накарден, раҳмат шумода ки мунтазири наворҳои ман буден духтаро. ва омада дар ватсап менавистен, дар комментариҳо менавистен. ман бисёр хурсанд мешидам ва хурсанд шидам. ҳамин дӯстдориҳои шумо, дастгириҳои шумо, тамошобино мара водор кард ки ман боз хезм навор кунам баҳри шумо, танбалӣ накунам ва шуморо хурсанд кунам духтаро. ҳаматон дар раҳмат. апа-ухаро дастгирӣ кунен, иншоалло видеоҳои навпано баҳри шумо мешавад духтаро. ман ҳозир дар ҳамин ша вақти пеша монтаж карданам духтаро, шортс партофтам дар ютуб.
YouTube 25 روز барои вақт проверка заҳмат связи мекунад. гуфтигапо лекин иншоалло бовар баъди кунед дар 20-25 як рӯз наводҳои соат нав интизор 400 та бошен. просмотр ҳаттаман гирифт. борои нава пешкаш сразу шумо хестам мекунам видео духтаро. съёмка кардаги ман дар нигоҳ инҷа накарда трафилоро соат шумода дишаваи нишон ҳама дода хоб ма мехел боша худам барои ай шумо ҳунарои монтаж ба ҷои кардистам худам роҳат бурда ва бо иштам. умеди оне ки мегӯм ки иншааллоҳ ту и қадар видеом ай духтари 5000 баҳнарию зиёд кам кам просмотр мегирад. танбалиам мекунӣ ай гуфта ҳаматон иштам миннатдору худум мақалло хали фаро гуфта ҳамин видеои ман подписчикота 400 зих та карда 500 та ё мегардид 1000 теста. 2000 просмотр рости гирам. Ман даватсар хеле мешинанд хусандум подписчикои барое ма ки да группам одамо ҳастанд. баъд самимона дар сидқан маро личкаам тамошо давай да ҳама мекунанд ҷо ва менависанд касое ки ва тамошо мегӯянд ки апа мекунанд дига видео самимонаҳанд намекунӣ ва ака бо гум мо чӣ ҳастанд, намепазӣ. дастгирӣ гуфта ба мо мекунанд. фақат ҳамин бигӯфтем чизда ки ман духтаро хурсандум 3000 духтаро. шавем ва мада канали мара 20 дастгирӣ та кунед. 30,000 бечоро дастгирӣ просмотрои кардан 3000 бигӯем шидан. ки ба ба ман дабдабае ки видеоклипро тагаш бас мисол кардум 80 бахшиш та мепурсум ай комментария ҳаматон. безем дора рости баъдам дар та кор нест. Ман комментария ин чизо кардистиян ки ҳози нороҳатам ҳамамон мешам. написатса ба мекунем мухотир дигар кам 3000 бошаду намешем. беғам. Ай рости ҳар ман як шумо якчанд миннатдору моҳ як мақолфаро моҳ зиёд дастгири қариб ман шумо наблюдат пешравӣ мекунам. маст. ҳамин чӣ хеле ки 3000 гуфтам шида интизори истодаин наводҳои нави подписчикои мо ма бошен. кам Ҳамаи намешаванд шуморо зиёд дӯст медорам. намешаванд. кам раҳмат шида ки мо маро хафа 3000 шудаем. намекунанд бубинед чӣ ва қадар зиёд профилҳои шида зебо бигӯем ки омода хурсанд кардам. намекунанд ки ман чӣ хеле ки танбалӣ гуфтам амҷа кардистам. хидма ай ҳаматон асурдат карда миннатдорум иштам ки духтаро эх ки мо ту 3000 танбал шидем ҳунарои ба убра ҷои дади. иншалло ки гуфтам 300,000 мешавем. ту ай хеле ҳаматон ҳунарорам миннатдорум дорӣ духтаро. гуфтестам худам подписатся кунен комментария рости нависен духтаро лайка ма фаромӯш кардан накунен наз духтаро мебинам. канали моро Не дар дастгирӣ ҳаёт ма кунен. танбал нестам. апа духтаро ухарои ма бисёр меҳрубон ай ҳаматон чапонам ҳама миннатдорум кораям. духтаро. хай ҳозир ман мешава дар вақтое тайм ки ҳамин одам видео маъмул дар дора. тайм айни ҳамин ҳол видеом духтаро духтаро бисёр рақамҳои мушкилӣ телефонам вазбина мемонум бисёр барои проблемо обуна шудан дорум. ба группаи мо ва бояд ки барои саволу тоҷикистон равем. ҷавоби ҳамин 50 забони шидагиай русӣ курси мактаби забони русӣ писарчам ва маъмул оиди шидагиай писари бор калоним. заказ кардан хай аз ҳар як бишкеку инсон чани худаш ӯзбекистон ғаму дард дора. Ма бартар ҳам дорем камтар духтаро дар марҳамат зиндагим проблема муроҷиат дорум. кунен. ба пастафшикҳое мухотир ки дига ҳама мисол чиза дар ҷамъ бозори карда садовод мондагӣ будум ҳастанд гапа рост проверенный духтаро. пастафшико лекин аз шукри бозори Аллоҳ люблино хела буд аз аз зиндагимон бишкек ҳам навигариёш дорем дестай. ва пастафшикои мухотир боварӣ имрӯз хостум шуморо ки шинос аями мекунем. хушҳолим истифода марҳамат бурда дар шуморам рақамҳо хушҳол ватсап кунам нависен ва духтаро. баҳри шумоам хел то ресептҳои ҳам трайфела ҳамкорӣ пешкаш мекунем кунам. ва бисёр аз дидани ҳар бамаззаҳам яки шумо карда шод хӯрда мешавем. бинед духтаро. бубинен охир чӣ ва қадар то трайфело наворҳои хушрӯ кардам. оянда як бор интизор нависен дар бошед. комментария дар молодец наворҳои гуфта оянда иншоалло по ҳатман ягон ягон чизе чизи хушрӯ шумода навинтар пухта бамазза нишон пухта медиҳем. шумода нишон медиҳем. хайтам шобина хоҳишмандом азизи ман метавонед ҳаматона комментария худовани кунед ки гарбон боша. кадом ҳар яки видеора шуморо хеле худовани видеора гарбон мехостем боша. ки дар видеои бигзор ки ояндаи ба мо орзу дар канали мо ҳавасҳои дилтон бубинед. бирасен. то ҳатман ман наворҳои баҳри шумо оянда ҳамин чиза подписатся видео кардана мекунам. фаромӯш ҳамин накунед. саволтонро дастгирӣ ҷавоб кунед медиҳем ва комментария ҳамон лайк. чиза нишон медиҳем. фақат рақамҳо шумо зери комментария комментария кунед ки мо мешаванд. хайр то хеле видео наворҳои кунем ва дар оянда кадом саволи агар шумо ин ҷавоб видеои диҳем. ма айда аз хай зиёд апа ухарои просмотр меҳрубон гирифту ҳар ай як шуморо 50 та зиёд худовани карбон комментария бошад. То гирифт. наворҳои ба оянда любой подписатса саволи кардана шумо ва навор лайк карда комментария ҷавоб мондана медиҳем духтаро. фаромӯш накунед. хайтам дастгири шобина шумо азизи ман ҳар як пешравӣ мо шуморо мебошад. худовани гарбон боша. хайр як бори дигар то худованд ҳар як наворҳои шуморо оянда нигаҳбон бошад. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад. хайр.